салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамакин иншоалло ба хайр бошад духтаро. Духтарако бозам навори имрӯза аст анами намуд платьёи аҷоибот фасонаки новинка омада дар магазини Zara духтаро. Ина дуюм рангаш, сеюм рангаш. Сета расветка дорад духтарако. Дидем нархошон ай 48 то 60 ай 48 то 60 размер дорад. Нархошон 300 сомонӣ. این نمودش آمادگی رزمیر کوتاه هم خیلی کالونک خشرو ایران 300 سومون کسی ای مگزین زره دخترو ای 400 سومون زیاد خرید میکنه یک خطت توفا میگیره دخترکو باینی پلایتوی ایپک آمادگی نسخه ایپک در دویی نیدی در خوشون 300 سومونی کسی ای 400 سومون زیاد خرید میکنه یک خطت توفا میگیره духтарако бо ини намуд платьё омада ирам аҷоибот фасон дар танаини савдогар худаш ҳаста нигоҳ кунен беҳад хушура маҳкам када бор беҳад хушура размеро ҳаст духтаро да ҳама ҷо ин материало 500 сомон даиҷа боша 400 сомон нархи донаша майчне материалаш майчне аҷоиб хушру турецки платья духтаро нархаш 400 гуфтам бо арзон мекунад касе конкретни харидора духтаро дастафка низ духтарако доран тамом ёр нишонтем касе духтаро ма чунон ки дар видео саравали видео қайд карда гуфтам 400 сомон зиёдан харид мекунанд якта курта туфа мегиранд ани туфотон айне юай духтарако малина платьяи тигри духтарако духтарако бани беқалбом материали то 20 тонаш омадаги зимистона балхоша доштем якум сор дубайски буд ҳозир паплиниш омада бигем материали ҳамхе мулоима ки хушрӯае ки нархаш 300 сомона 300 сомон духтаро размер дора духтарако на касе харидори марҳамат суроға бозори корвон дуюм дарвозаи тарафи пажарка магазини чанд магазини 111 магазини Zara духтарако баъд они тройка ё тройкора духтаро 800 сомон буд ҳозир чанд кадаги 400 сомон кадаги духтаро ина расветко шама бор нишон тем кабути осмонӣ духтаро дорад малоч бежави дорад сиёҳ дорад хулоса чанд расветка дорад нархошон беҳад арзон кадагиан ина нигоҳ кунед пиштошон санг дорад духтаро аҷоибот бори хушрӯ качествашон дам гап надорам шарф духтарако доран қатишон ҷида хулоса вибр беҳад калона яктамха абзор кунам бинен чизе ки махлай скриншот кард дар рақамҳои савдогар партия духтаро доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия ҳам дохили Тоҷикистон доранд баъд духтаракуни абаёе ки 1500 будан ҳозир 700 сомон кадагиан нигоҳ кунед качестваш аҷоибай размер дора баъд духтаракони платьёи вай омада зебра омада ирам аҷоибот хушрӯ оз нишон метим аввал ай бехалбо сар кунем ирам хе 300 сомони капшон доран замок доран духтаро материалошон маечни спортивни платья барои модаро ирам аҷоибот хушрӯ необични бадай духтарако некаседа даркора марҳамат ни зеброям такчон ваяй паплине болош гирбишине зеброям аҷоибот хушрӯ нархаш 300 сомон шифонай болош духтаро спортивни абая нигоҳ кунед духтаро ирам хушрӯ да ҳама ҷо 500 даҷа 300 сомон материалаш качестваш аҷоибота духтарако аксияи калон бозам платьёи якнимазорара 1000 сомонӣ кадагем ё сезония духтаро анаи вақт мепӯши балх нест ки вазбин бошад ё гарм гирад ҳама ҷода якнимазора ҳозир 1000 сомонӣ кадагем шарф доранд духтарако ай 5 та расветка иам 800 сомон буд чанд шудаги ҳозир 300 сомонӣ кадагиан духтаро беҳад скидка ина расветкош болодай духтаро диден аҷоиб хушрӯ араб глай духтарако диден качество бомба духтаро ина ватсапи савдогар нависен доставка доранд духтаро шабурай наздик нишон нефтиём ручной работа духтаро мо киртомона и қара гукрашон мекунем 500 сомон меша неки мо да 1000 сомон киртай тайёр гуфтивай га пури сангча мегирем духтарако ани тройка аниё дубайски тройкора якнимазор буд 1300 сомон кадагем нигоҳ кунед качество бомба духтаро мана духтарако харидорони муҳтарам ватсап дар рӯи экран метонем бинависед нашо доставка